бештари хатмкунандагон ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ таҳти таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати мамлакат, Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят қарор дорад. Тибқи нақшаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғ, моҳи декабр силсилаи вохӯриву мулоқотҳои ректорони донишгоҳҳои олии вилоят бо хатмкунандагон ҷараён гирифт. ҳадаф аз вохӯриву мулоқотҳо ин пеш аз ҳама ҷалби бештари хатмкунандагон ба муассисаҳои олии касбии вилоят маҳсуб гардида, тадбири мазкур имкон фароҳам месозад, ки хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳо бевосита аз мулоқоти ректорони донишгоҳҳо истифода намуда, доир ба вазъи имрӯзаи макотиби олии вилоят аз наздик ошно шаванд. Дар вохӯрӣ бо хатмкунандагон, роҳбарон ва масъулини макотиби олии вилоят доир ба раванди таълиму тарбия ва илм, шароити таҳсил ва имкониятҳои мавҷудаи муассисаҳои олӣ, тариқи слайдҳо ва роликҳои рекламавӣ маълумоти муфид пешниҳод намуданд. боиси тазаккур аст, ки иқдоми пешгирифтаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғ баҳри интихоби касбҳо миёни хатмкунандагон ва омода намудани кадрҳои соҳибтахассус заминаи хуб фароҳам месозад. дар робита ба ин, тибқи ҷадвали тасдиқгардидаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғ, силсилаи мулоқоти ректори донишгоҳ моҳи декабр бо хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои Исфара, Истиқлол, Ғончӣ, Панҷакент, Айнӣ, Масчоҳ, Шаҳристон, Зафаробод, Ашт ва шаҳри Чкалов баргузор гардиданд. дар мулоқот роҷеъ ба нақш ва мақоми Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар раванди омода намудани мутахассисон, ҷанбаҳои моддию техникӣ ва ташаккули фаъолияти инноватсионии донишгоҳ, ҳамчун самараи неки даврони истиқлолияти кишвар музокироти судманд ҷараён гирифтанд. дар мулоқот байни хатмкунандагон ва роҳбарони донишгоҳу донишкадаҳои вилоят мубодилаи афкор сурат гирифтанд.